салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз хостам камтар киртое ки наличи да дасти мо ҳастанд ҳамеора ба шуморо пешниҳод кунам. суратҳошо намонам. ай ҳамада нақстара ми суратай хиёл мекунам да танаи одам чӣ хел места гӯем, моделаш чӣ хел мешина мегӯем ҳамаш панятни ай гӯем фаҳмоҳай да танаи гӯем модел. бинен чӣ хел киртои баҳорина, tovистона инами ҳози гӯем киртое ки сезон шай ҳамиё чӣ хел хушрӯ биромадиян. ҳама ваёша нархоша қати размерош ма дар болои экран дар болои ҳар як сурат навистагиём. марҳамат кадомеда ки дар корай кадомеда ки маъқулай скрин када дар номерои мо да имо да ватсап партоен. айнаи спортивни овардагӣ будам ба ҳамара нарасид гӯем чанд кас бопурсид нахай размерош бо ҳастай да палнитилна овардем бо розвишам ҳастай духтаро сураташа ҳолима чандташа намондам чизе ки мондум ози нархоша нависем чизе ки гӯем успед кадам борои мо камтар задеш кашидагиай иншоалло ки ҳами 3-4 рӯзада борои навмон бо меоя ё ҳамаш наличи ҳастай да дастмон ҳастай чизе ки ҳоз дидестен ҳамаш ҳастай ами размерое ки навистагиём гӯем ҳамин рӯз ки агар шумо заказ кунед ҳамин рӯз мо худаш равон кардатон метонем ба почта Россия ба ҳама шаҳрои Россия доставка дорем. инаёам бинед чӣ хел тонки трикотажай нами баҳорона гӯем tovистона да ҳамин гӯем ҳозир ҳавои ҳозир беҳад хушрӯай чӣ хел моделҳои современни моделҳои гӯем модни хушрӯ намедонам ба шумо маъқул мешавад намешавад хеле моделҳо бароям да танаи модел гуфтум нишон тиём бубинен мақсад ки да танаи одам чӣ хел места о да танаи манекен ки овардам иншоалло и дафъа бо нишон метиём. ай моделҳо бо дига хелтарша овардагиём дига расветкаоша гӯем дига ваёша овардагиём иншоалло дар видеои оянда ваёша да манекен нишон метиём бо ҳам суратошам мемонам ба фикрам ки ҳамин суратоша монам нақстарай да танаи одам чӣ хел мешина гӯем вая маълумай ки чӣ хели моделай чӣ хели гӯем материалай ҳамаш хушрӯ маълумай да ҳамин танаи модел бо агар ки хоҳем да танаи манекен пушонда нишонтон метиём. чӣ хеле ки да ҳамин сурат ҳастай качестваш ина мехела ягон гӯем изменени нестай. марҳамат заказ кунед дар номеромон нависем доставкаи мо ба ҳама шаҳрои Россия ҳаст.